ассалому алайкум ҳамдёрони азиз иштирокчиёни канали экоҳаёт ва тамошобинони аҳли ютуб. рӯзи ҳаркишон ба хайри шодӣ бод. умедворам ки ҳама каса хубу сеҳату саломату хонободу хушбахт ҳастед. ҳамдёрони азиз, мизоҷи навбатимон имрӯз аз шаҳри Исфара, деҳаи Ворух, акои Бобосангин омадан 1.5 квадрат кирми калифорния харидорӣ карданд бо он мақсаде ки пору, алаф, хазонаҳое ки дар гирду боғи худашон доранд, коркард карда ба биогомус табдил дода, боғҳои худро бо нуриҳои табиӣ органикӣ таъмин намуда, маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ истеҳсол намуда барои халқи азизимон пешкаш кардани бо ҳамин гуна ниятҳои нек иншоалло аком ба назди мо омаданд. 1.5 квадрат кирмаи калифорния бо сифати аъло додем. ҳозир аз аком иҷозат пурсем, камера фуромданма иҷозат надоданд. аз пушти камера бошад ҳам фикру ақидаҳои худро маҳсулоти мо маъқул аст ё маъқул нест ба ферми хуҷанди мо омаданд, ҳамашро ба чашми худашон диданд. ин биогомус чи, кирм чи, чӣ хел ҷараёни рафти корҳо аст, ҳамашро дида ҳозир бо аз забони ширини аком худохвад мешунавем. хуб, акои Бобосангин, ҳамин бори гирифтагитон шумо хурсандӣ, маъқулми сифати кирмҳо, зиштнокии кирмҳо, ҳамаш ба шумо маъқулми ферми хуҷанди мо омадедако ҷараёни рафти кирмҳои коркардкуниша, тухмгузориша, зиёд шавиша, биогумус чӣ хел будагиша, аз пору, аз алаф, аз хазон, умуман аз пасмондҳои табиат чӣ хел нурии як тиллои сиёҳ гӯем истеҳсол шавиша ҳамаша ба чашми худтон дидед. боварӣ ҳосил кардед ки ҳамин кор дар ҳақиқат дуруст будагиша, ягон хел афсона не. ҳамин хеле ако марҳамат. бале, ассалому алайкум дӯстони азиз. ҳақиқатан мо ҳамин чиза пештар дар барномаҳои ҳамин WhatsApp, YouTube ҳамин чизо медидем. Дида хай вибор кардем, ҳаминҷо омада ҳақиқатан дидем шароити кори маъқул, мана кирмошон нағз аз ҷиҳати вай барои тайёр кардани поруи органикӣ, яъне биогомус ҳақиқатан бениҳоят чизи нағз будааст. хай бурда барои истифодаи худ истифода мекунем, мана як таҷриба мекунем. бо давоми коранди бачаҳо мисол таҷрибаи худашонро мегӯн, роҳбарӣ мекунанд. ҳамин чиза ташкил мекунем барои истифода бурдан аз биогомус, яъне аз нуриҳои химиявӣ даст кашидан, яъне тарзи ҳаёти солими зиндагиро ба пеш бурдан. ин бениҳоят чизи фоиданок аст аз ҷиҳати экологӣ ва аз ҷиҳати ваяш бениҳоят чизи зур ҳаст. хай насиб бошад ҳамин чизҳоро мо мекунем, мана бурда кор кард мекунем. сифати маҳсулоти гирифтитон маъқул меако зиштноки кирмо назби пеши чашматон мо упаковка додаме, яъне ки банду баст маъқул зур мешад. розими шумо пули додагитон меако. албатта. саломату сарбаланд бошед. ҳамдорони азиз, наворҳои моро пайбарӣ кунед. дар ютуб канали мо 80% тамошобинони мо беобуна тамоша мекарданд. ҳамин як тугмаи обунаро пахш карда наворҳои мо агар писанди шумо ояд, ба шумо ягон манфиат орад, ба ёру дӯстонатон ирсол намоятон. ҳамдорони азиз, тариқи WhatsApp, Telegram, имо, Viber, Facebook, шояд ёру дӯсти шумо, хешу табори шумо, бародарони шумо, ягон шиносои шумо ҳамин чизҳоро ҷустуҷӯ карда гашта бошанд ва шумо низ сабаби як кори хайру амалӣ негардед. воқеъ саломату сарбаланд бошедон. шахсоне ки хоҳиш харидорӣ кардани кирми калифорния, биогумус ва павлония, қаламчош бо сифати аъло харидорӣ бошедон, марҳамат, занг занедон, мо дар хизмати шумо. саломат бошедон. ҳамдёрони азиз, 3 коробка акои Бобосангин буданамтон. Бобосангин ба Исфара, деҳаи Ворух. Chevrolet рақами мошин нишондагирӣ мена акои Бобосангин 4 тонна аҷоиб. хай худо ҳама насиб кунад. беҳтарин мана аком ферми хуҷанди мо бародаро.